дар гурӯҳи И мунтахаби Эрон ва Ӯзбекистон асла беҳтаринанд ва паси ҳам дар ду зинаи аввал мавқеъ доранд. Дар даври чоруми бозиҳои ин гурӯҳ мунтахаби Эрон дар Туркманистон бо натиҷаи 1-0 мизбононро мағлуб намуда мавқеашро дар садр нигоҳ дошт. Футболбозони Ӯзбекистон бошанд Ҳонконгро 3-0 таслим карданд. дар гурӯҳи F дастаи мунтахаби Ироқ низ мақсади гузаришро ба бозиҳои марҳилаи сеюм ҳаллу фазл кард. ин даста дар даври чорум дар сафар мунтахаби Филиппинро 5-0 шикаст дод. дар натиҷа ба ироқиҳо муяссар гардид ки дар 4 вохӯрии бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ҳамаи рақибонашонро мағлуб намуда соҳиби 12 имтиёз гарданд. Индонезия бо Ветнам барои ҷои дуввум муборизаро идома медиҳанд. ироқиҳо тавонистанд пеш аз ҳама пеш аз он ки ба ин бозӣ оянд Филиппинро мағлуб кунанд бо ҳисоби 1-0 дар Басра, вале вохӯрии ҷавобие ки ҳоло мо шумо мебинем ин аз ҷумлаи бозиҳоест ки ниҳоят зебо буд ва сергол. Айман Ҳусейн аз зарбаи пеналти, ҳоло инҷо зарбаи пеналти таъин мешавад, ҳисобро боз мекунад. ҳоло ин лаҳзаҳо бибинед ки чӣ гуна иштибоҳ дар муқобили футболбози дастаи Ироқ рух медиҳад ва довар ҳам ҳамтор агар нигоҳ кунем инҷо ҳолати бале ҳолати пеналти ҳам набуд, вале ба иштибоҳи ин довар зарбаи пеналти таъин шуд ва онро Айман Ҳусейн ба самар расонид. дақиқаи 14 1-0. ироқиҳо дар мадори ин бозиҳо Индонезияро бо ҳисоби 5-1 мағлуб карданд. Сипас Ветнамро дар майдонаш бо ҳисоби 1-0 паси сар гузоштанд ва ҳамчунин тавре гуфтем ин бозие ки ҳоло идома дорад ва боз як Амир Ал-Амарӣ тӯби дуюмро зад. дар ҳамин пай Айман Ҳусейн ҳам тавонист голи сеюми футболбозони Ироқро дар қисми аввали вохӯрӣ ба самар расонад. ҳоло бобинед ин кӯшишу заҳматҳои футболбозони дастаи Ироқро ки чӣ гуна дар муқобили Филиппин хуб бозӣ мекунанд. Айман Ҳусейн шумо агар дар бозиҳои ҷоми Осиё дида бошед, ӯ барои он ки таҷлили голро бисёр нодуруст кард, аз майдон ронда шуд. дар ёдам ҳаст, вале ин бозигар ҳамоно дар майдон ҳасту дастаи Ироқро бисёр ҳам муҷалло бозиашро нишон медиҳад ва бо голҳояш табри мухлисонро шод мекунад. нимаи дуюм шурӯъ гардид ва дар нимаи дуюм ҳам футболбозони Ироқ ҳамтон надоштанд. ин як голи ниҳоят зебо аз ҷониби Зидан Иқбол аз паси хуби Ал-Амарӣ ва футболбозони Ироқ акун баъди ин голе ки ҳоло заданд мавқеияташон дар ҷадвал ҳам хеле беҳтар шуд ва боз як голи дигарро дар дақиқаи 77 Зайд Таҳшин ба самар расонид ва футболбозони дастаи мунтахаби Ироқ аллакай ба марҳилаи сеюм мераванд ва шояд ин даста ки хеле пурқувват аст тавонад ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон 2026 ҳам рохат бигирад. инро мо шумо рӯзҳои наздик баъди анҷоми марҳилаи интихобии дуюм хоҳем дид ва марҳилаи сеюм ҳам шурӯъ мегардад то анҷоми соли 2025 ва мо дастаҳои беҳтаринро хоҳем онҷо бо ҳам шинохт. ниҳоят расидем ба охирин гурӯҳи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон дар Осиё. дар ин гурӯҳ Австралия чун солҳои пешин беназир аст. дар вохӯрии охиринаш бо дастаи мунтахаби Лубнон австралиягиҳо чун дар бозии рафти дастаҳо онро дар Австралия барпо карданд ва бо ҳисоби 5-0 пирӯз шуданд. Фаластин ҳам имкони ба даври бозиҳои минбаъда баромадаро бештар соҳиб аст. умуман дастаи Австралия натиҷаҳои ниҳоят бузургро дар ин бозиҳо комёб мегардад. дар бозии аввал Бангладешро бо ҳисоби 7-0 шикаст дода буд. дар муқобили Фаластин бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуда буд дар бозии гузашта. аммо бубинед ки дар бозии баргашташон чӣ гуна ҳолате рух дод. австралиягиҳо ҳоло бо Лубнон бозӣ мекунанд ва дар дақиқаи дуюм аз ҳама голи тезтарин дар радифи ин бозиҳо аз ҷониби Енги зада мешавад. ҳамин голе ки мо шумо мебинем баъди бархӯрдаш ба сутуни дарвоза боз ба бозингар мерасад ва бо маҳорат футболбози австралиягӣ ин тӯбро ба самар мерасад. Ҳусини Енги
муаллифи голи аввал. Сипас футболбозони дастаи Австралия дар ин бозӣ дигар гол дар қисми аввал назаданд, аммо қисми дуюм бобарортар буд. ҳоло бибинед Басел Жради ин тӯбро бо худ голаш ворidi тӯри дарвозаи дастааш мекунад аз Лубнон ва сипас Крейг Гудвин ҳам як голи дигар мезанад. Пай дар пай Ҷон Айрдел ва Крейг Гудвин голи дуюмашро ба самар мерасонад ва дастаи мунтахаби Австралия мавқеаташ дар ин гурӯҳ яъне дигаршаванда нест. Футболбозони дастаи мунтахаби Австралия Лубнонро як ҳафта пеш бо ҳисоби 2-0 мағлуб карда буданд. Дар худи ҳамин Австралия он вақт дар варзишгоҳи Western Sydney Stadium баргузор шуда буд. аммо лубнониҳо дигар бозиашонро дар кишварҳои араб ки мегузарониданд, аз ҷумла бозиашонро бо Бангладеш дар Кувайт гузаронида буданд. ин навбат ба хулоса омаданд ки дар Канбера стадиуми Австралия бозии ҷавобиро бо Лубнон гузаронанд. ин бозӣ ҳам гуфтем бо ҳисоби бузурги 5-0 ба поён расид. даврҳои панҷум ва шашуми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 6 ва 11 июн гузаронида мешаванд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи осиёро ки ба даври чоруми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 бахшида шуд ба поён мерасонем. барномаву гузоришҳои телевизиони варзиш идома доранд ва манзури шумо мегарданд. ҳатман ин гузоришҳоро тамошо кунед, зеро аз ҳама пештар маълумоти дақиқу эътимодбахшро аз ин шабака дастрас кардан ба маврид аст. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.